Салому алайкум, бародаро, хуш омадем ба канал. Идои омад муборак, идо қадим. Видеои нормали партистем, бародаро. Дунен тамошо кунем, намоша лайк монем. Ма инҷа насиб карда боша, рӯз ида гарда кайси. Майда майда мезгара. Ҳозир ку бера набинем, берун да чӣ гапа. Да шаҳри Душанбе намегӯ ида. Ҳеҷ гап бовар ки намегарда. На ин тарафам видео мекунем. Ҳеҷ кас нест. Намегӯ ки ида. Чуноқо состар ай кӯдако. Дар кӯча дига тобегара мегарданд. Ма хона нав мебинем, насиб карда бошад, ки ҳеҷ кас берунда нест.